расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 килограмми ACA дуюм рақами рейтинг Азам Ғаффоров зери чорум рақами рейтинг Арен Акапян рӯзи 14 сентябр дар турнири ACA 192. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни ним вазни ACA Леонардо Силва баъди мағлубият дар муҳориба зидди Фаридун Одилов фикрҳои худро баён кард. ба назди рақиб Фаридун Одилов омадум то ин ки ӯро бо ғалабааш табрик кунам ки ӯ бозии худро ба кор дароварда тавонист. ман дар гӯштин корро хуб оғоз кардум, лекин мутаассифона осеби вазнин гирифтум дар дуюм раунд вақте ки ба замин афтидум ва ин чиз имкониятҳои маро маҳдуд кард. дар охири дуюм раунд ва дар сеюм раунд вақте ки ман гӯштин мегирифтум дарди сахт ҳис мекардум ва ин баромади ман аз ҳама бадтарин баромад дар карьерам буд. аз ташкилоти ACA бахшиш мепурсум, чунки медонам ки онҳо аз ин муҳориба бисёр чизҳо интизор буданд. лекин чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, ин муҳорибаҳои омехта аст ва мутаассифона ҳама кор рух дода метавонад. ман фикр мекунам ки бо чунин осеб ва дард ман нишон додам ки ман самураи ҳақиқиюм ки ягон вақт таслим намешам ва то охир мерам. танҳо ҳамон одамоне ки дар вақти муҳориба осеби вазнин бардоштанд медонанд ки ман чӣ гуфта истодам. ин баҳона нест, танҳо ҳақиқатро баён карда истодам ки дар вақти муҳориба чӣ кор рух дод. касоне ки маро мешиносанд медонанд ки ягон вақт зидди ман чунин бартарӣ намешуд, навиштааст Силва. ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки Леонардо Силва пеш аз муҳориба оиди Фаридун бисёр чизҳо гуфта буд, ба монанде ту ҷангвари рейтингӣ нестӣ, ту гӯштини суст дорӣ, ман сатҳи туро нишон медиҳам, лекин дар натиҷа шикаст хӯрд ва чӣ гуна ки мебинем баъди ҷанг эҳтироми худро ба Фаридун Одилов расонид. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян гуфт ки бо намояндагони UFC ҳамсӯҳбат шуд ва ба ӯ саҳнаи муҳорибаи навбатиашро гуфтанд. то пурия моҳҳои январ ё ин ки феврал баргаштан мехоҳад, аммо бошум дер боз шуд ки муҳориба гузаронидагӣ нестам ва фикр мекунам ки ман бояд моҳи октябр ё ин ки ноябр муҳориба гузаронам. дирӯз ман бо сардорони UFC ҳамсӯҳбат шудам. онҳо гуфтанд ки шояд ба ман муҳориба бо ягон ҷанговар моҳи октябр дар Абу-Даби ё ин ки моҳи ноябр дар Қатар ташкил мекунанд. рақиб метавонад ки Ҷейсон Гейҷи шавад ё Дэн Хукер ё ин ки ҳатто Пэдди Пимблет. худи ман зидди Пимблет ҷангидан мехостум. ба октагон баромадан, ӯро ба нокаут равон кардан ва роҳи худро идома додан, гуфтааст Царукян. ва дӯстон, аз ин суханони Арман фаҳмида мешавад ки рақиби навбатии ӯ айниқ топурия намешавад, балки Гейҷи, Хукер ё ин ки Пэдди шуда метавонад. акнун интизори хабарҳои нав оиди муҳорибаи ӯ мешавем. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев ба Чечня баргашт ва ӯро дар фурудгоҳ худи Рамзан Кадиров пешвоз гирифт. чӣ гуна ки бисёри сомонаҳо хабар медиҳанд, Рамзан Кадиров ба Ҳамзат Чимаев барои чемпион шуданаш мошини тамғаи Мерседес Майбах туҳфа кард ва гуфт ки 100% боварӣ дошт ки Ҳамзат пирӯз мешавад. чашмонашро пӯшида дуо кард то он вақте ки дасти Чимаевро довар набардошт. На 100% был уверен, никогда не сомневался. И я до конца не смотрел, я глаза закрывал и молился, чтобы у него все получилось. И когда подняли руку, только тогда мог молитву остановить. Молился, Амзата. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.